нозимахони 7 сола ба ҳуш омад. ҳамин чанд рӯзи пеш дили ӯро ҷарроҳӣ карданд. ӯ аллакай худро назар ба гузашта хеле беҳтар ҳис мекунад. ин навраз бо нуқсони шадиди модарзодии дил таваллуд шудааст. волидайнаш аз тарс ба ӯ иҷоза намедиҳанд ки зиёд ҳаракат кунад. онҳо метарсанд ки дар ҳар қадами нозимахон афтидан ё асабонияти зиёд метавонад охирин амали ӯ дар зиндагӣ бошад. ман мегуфтам ки мерад яки наға ин кабуд мешуд рамигаш кабуд мешуд. ман мегуфтам ки меғалтад ягон чӣ нашавад. назорат карда меистодем. ҳар замон ин як 20 метр рамигаш монда мешуд. ман вай мешудам. ин баъд мепурсид оча чӣ ба ман ихе мешам додаром намешад. баъд ман хеле ҳол ба меғалтидам. 11 сол тарс барои эҳтиёт кардани фарзанд. марворид вақте азобҳои кашидаи фарзандаш тобонро дар ин 11 сол ба ёд меорад, гирья гулугираш мекунад. наврас на ба ҳамсолонаш бозӣ карда метавонист, на ба мисли онҳо ба мактаб мерафт. ҳар дақиқа, ҳатто шабҳо модар маҷбур буд вазъи сиҳатии фарзандашро ҷиддӣ назорат кунад. метарс ягон касал мешуд, ягон грипп мешуд, бисёр метарсидам. аваёш ки мешуда ин ман эҳтиёт нашавад. беморон ва наздикони онҳо аз тамоми минтақаҳои кишвар ба беморхонаи истиқлоли шаҳри Душанбе меоянд. барои гирифтани навбати ҷарроҳӣ танҳо маълумотнома аз ҷои зист зарур аст. шарти асосӣ ин аст ки оилаи кӯдаки бемор бояд дар рӯйхати шахсони камбизоат бошад. ҳамаи хадамоти тиббӣ аз ҷумла ташхис, бистарӣ кардан, доруҳо ва хӯрока ройгон мебошад. албатта ин дар салоҳияти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аст, чунки пеш бурдани феҳристи ин бемориҳо ва яъне хизматрасонӣ ба онҳоро вазорати тандурустӣ ба ӯҳда дорад ва чуне ки маълум аст аз номи лоиҳа ки маълум аст барои оилаҳои камбизоат. чунин маъракаҳо аз соли 2017 чанд маротиба дар сол гузаронда мешаванд. теъдоди умумии наврасоне ки дар ин 5 сол аз тамоми Тоҷикистон ҷарроҳӣ шуданд ба 560 нафар мерасад. имсол бори дуюм аст ки миссияи барномаи набодот дар Тоҷикистон ташриф меоранд. зиёда аз 12 давлат духтурони хориҷиро ташвиқ карда ва дар ин дафъи омадагишон ҳам ҷарроҳии пӯшида ва ҳам ҷарроҳии кушодаро дар назар доранд. зиёда аз 100 кӯдак аз нуқсони модарзодӣ. аммо ҳамаи кӯдаконеро ки ҳамроҳи волидонашон ба ин беморхона меоянд, ҷарроҳӣ кардан номумкин аст. маъракаи хайриявӣ танҳо ҷарроҳии 110 нафар ноболиғро дар назар дорад. ҷарроҳии онҳо то 2 ноябр мегузарад. тибқи омори расмии вазорати тандурустӣ дар Тоҷикистон ҳудуди 4000 кӯдак бо нуқси модарзодии дил ба қайд гирифта шуданд.